Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Ток-шоуи «Печутоби замонро» оғоз менамоем. Меҳмонони азиз, ҳамаи шуморо ба студияи телевизиони «Симои мустақили якум» хушомадед мегӯям. Нақши дастони муҳоҷир — чунин аст мавзӯи имрӯзаи «Печутоби замон». Инсон дар куҷое ки бошад, агар мақсад, кӯшиш, ғайрат ва имконият дошта бошад, ҳатман муваффақ шуданаш мумкин аст, чӣ дар ватан ва чӣ берун аз он. Пӯшида нест, ки муҳоҷират паҳлӯҳои мусбиву манфии худро дорад. Ҳар як муҳоҷир аз муҳоҷират бардорӣ мекунад ва таҷрибае, ки мегирад, дар идомаи ҳаёташ албатта ин таҷриба нақши бориз дорад. Инак, сараввал нақши дастони муҳоҷири меҳнатӣ гуфта истодаем. Пеш аз ҳама ман як пурсиши афкори ҷомеаро баҳри шумо пешкаш кардани ҳастам. Марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед, ки вобаста ба мавзӯи имрӯза андешаи мардум дар берун, дар кӯчаҳои шаҳр чӣ гуна аст. Сипас суҳбатро дар студия оғоз мекунем. Марҳамат. Инҷо назарам ба вайне ҳеҷ ким ҳисобш намеёбад, назари ман ба. Акун кор бошад дар дохили кишвар беҳтар, оила ҳаминҷа, кор ҳаминҷа бошад беҳтар. Унҷа хай всё равно кун, муҳоҷирон азобашон сахт. Албатта, ки берун аз кишвар, барое ки даромади дохилии ҳамун шахсоне, ки кор мекунанд дар дигар кишварҳо, нисбатан ватани мо баландтар айда ҳамин ҳисоб. Ман ягон бор рафта омадагим не ягон ҷо ба муҳоҷирӣ, ба ман намедонам. Ҳамин Россия де, чунки инҷода кор нест ку. Рости гап, ҳама маҷбур мешавад, Россия мера. Ҳаминҷо кор кунад беҳтар, агар шароит бошад. Мултар дурни шаҳром дида мешавад. Агар онҳо хонда бошанд, маълумоти кофӣ дошта бошанд, муваффақ мешаванд. Берун аз кишвар. Барои ҷои кор аст. Ман гумон мекунам, ки ҳар шахсе, ки аз тои дил ҳаракат мекунад, тамоми қувваашро барои расидан ба мақсадҳои худ сарф мекунад, гумон мекунам, ки дар ҳар куҷо набошад, хоҳ дар дохили кишвар, хоҳ дар беруни он бошад, муваффақ мешавад. Ба фикри ман, муҳоҷирон, албатта, ки ягон ҷои дигар мисли давлати худ туро қабул намекунад ва ҳазор мо, масалан, Америка, Россия, ягон дигар давлат бароем ҳам, пул кор кунем, вай кунем ҳам, давлати худамон бо ин муваффақ шудан намешавад. Барои ҳамин, ба фикри ман, дар худи дохили Тоҷикистон мо метавонем, ки, масалан, ба дигар давлат ба муҳоҷирӣ рафта, масалан, муҳоҷирати меҳнат рафта, ягон опыт гирифта, ба давлати худ баргашта, дар ҳамин ҷо ҳам муваффақ шуда мешавад. Барои ҳамин, ба фикри ман, дар дохили Тоҷикистон бисёртар муваффақият. Аслан, ба андешаи шумо, муҳоҷират худаш чӣ гуна раванд аст, ки дар зиндагии инсон як нақши хуб, асосиро ҳатто бозӣ карданаш ҳам мумкин аст? Марҳамат. Воқеан, вақте ки мо дар бораи муҳоҷират сухан мекунем ва он дар навор дидем, ки мардум баромадҳо, аз гуфтугузори онҳо, аз пешниҳодҳои онҳо дарёфтем, муҳоҷират масоиле аст, ки имрӯз тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст ва дар тамоми ҷаҳон, ба кадом давлате ки наравед, муҳоҷирони ҳар миллату ҳар наҷот дар он ҷо зиндагӣ, кору фаъолият мебаранд. Ва ман мехостам камтар дар бораи он фаъолияте, ки мо дар парлумони кишвар доштем ва ман ҳам ба вохӯрӣ, ба мулоқот бо муҳоҷирон дар Русия рафта будам, бо ҳаёту мамоти онҳо шинос шуда будам ва он муҳоҷироне, ки воқеан аз таҳти дил фаъолият мекунанд ва қонуну забону қонунҳои ҳамон давлатро нағз медонанд ва хеле онҳо нафароне ҳастанд, ки барои пешбурди ҷамъият, барои беҳтар кардани зиндагии худ саҳми арзанда мегузоранд. Албатта, вақте ки мо дар бораи муҳоҷират сухан мекунем, имрӯз муҳоҷират як мавқеи ҷаҳонӣ дорад, барои он ки мегӯем, вақте ки мо мегӯем, ки дар бораи ҷаҳонишавӣ сухан мекунем, ин ҳам яке аз ҳадафҳое аст, ки имрӯз мардум дар тамоми ҷаҳон, тоҷикони мо имрӯз ҳам дар Англия, ҳам дар Америка, ҳам дар Россия, ҳам дар Қазоқистон, дар ҷумҳуриҳои бародари мо ҳам фаъолият доранд. Хубии муҳоҷират он аст, ки вақте ки муҳоҷир ба муҳоҷират меравад, як маротиб аз ҳаёту мамоти дигар давлатҳо, шаҳрвандони дигар давлатҳо огоҳӣ меёбад. Дуввум он аст, ки агар вай хуб кор кунад, барои зиндагӣ, беҳдошти зиндагии худ аллакай як натиҷаҳои хуб, комёбиҳо ҳам, ба комёбиҳо ҳам ноил мегардад. Хосатан вақте ки мо ба шаҳру ноҳияҳо имрӯз сафар мекунем, масалан, мо дар Исфара будем, дар ҳамон ҷо дидам, ки як бинои бисёр аҷоиби мағозаи «Пайванд» ҳаст, ки нафаре, ки дар ҳамин мағозаро бунёд кардааст, сохтааст, худ нафаре аст, ки имрӯз дар Русия фаъолият дорад, лекин аз он ки вай захираҳое, ки кардааст, он дастовардҳое, ки овардааст, дар ин ҷо, дар давлати мо. Аллакай барои беҳтар шудани зиндагии мардум як имкониятҳоро фароҳам овардааст. Вале вақте ки ба ягон давлат меравӣ, қонунҳои он давлатро намедонӣ, забони он давлатро намедонӣ, ана аз таърихи он давлат бохабар надорӣ, албатта, ба душвориҳо, ба мушкилиҳо дучор мешавед. Лекин муҳоҷират ҳам яке аз воситаҳое аст, ки имрӯз мардумро тарбия мекунад ба қадри ватан, ба қадри хонаводаи хеш, ба қадри фарзандони хеш, барои беҳбуд, беҳтар кардани зиндагии шаҳрвандони хеш саҳми арзанда мегузорад. Фаҳмо, бале, ташаккур. Ва ҳамин ҷо дар студияи мо, дар барномаи мо ду нафар, онҳое ки мо онҳоро ба ҳайси қаҳрамон даъват кардем ба барнома, ва албатта мо аз хуб таърихи шумо, аз саргузашти шумо огоҳ ҳастем. Шумо ҳам муҳоҷири меҳнатӣ будед. Хуб, кай ва чанд сол дар сафар будед, дар кадом шаҳри Федератсияи Русия, ба фикрам? Ман 2019 рафта будам. Хуш, ба куҷо? Дар Москва, Подмоскваде ҳамҷо кор кардам. Як сол 3 моҳ кор карда, бо баргашта омада. Хуб, дар ҳамон наздикиҳои Москва гуфтед, бо чӣ кор машғул будед давоми як сол? Ҳар хел корро буде, сохтмонӣ. Корҳои сохтмонӣ. Барои чӣ давоми як сол хуб дар муҳоҷират будеду баъдан баргаштеду дигар, ба фикрам, нарафтед, а? Не, рафтагим не дигар. Хуб, чӣ сабаб шуд? Хай, якун инҷа бачаҳом, ҳамҷа якун хештавор дуранда, барои ҳамон баргашта омадам. Бачаҳо калон шудагӣ, баргашта омада, инҷа кора сар кардем. Чӣ кор мекунед имрӯз шумо дар ватан? Ман ҳозир самбусачи. Ҳаминҷо хонава танӯр монда, самбусхона кушодам. Мана ҳамин ташкилоти зан ва ҷомеа бо ташкилоти муҳоҷирон вай кардам, ёрдам кардам. Яъне бо кӯмаки ҳамин ташкилот шумо, албатта, онҳо танӯр доданд ё чӣ кор карданд? Не, ва ман ба мизи ва кори шиштан, ба стол, стуло, ҳамаши ёрдам кардам. Хуб, аз ин пештар, масалан, шумо наметавонистед, ки тамоман ба муҳоҷират нараведу дар ватан фаъолияти худро, мана, ҳунар доштед, идома диҳед? Ё ин ки аз рӯи ҳавову ҳавас дидед, ки аксарият мераванд, шумо ҳам? Маҷбур рафтем де, хона кардан, кор, бачаҳо калон шудагӣ, рафтем. Хай, нашуд, бо баргашта омада, ҳозир ҳаминҷо кор кардостем, худоро шукр. Не, ҳамаш нағз. Дигар рафтанӣ не? Шумо чӣ ният доред, нақшаҳо чӣ хел? Не, намерам. Дигар намеравед? Яъне дар ватан, дар пеши фарзандони худ, оилаи худ шумо хуб дар ҳамин ҷо ҳам ҳисоби зиндагии худро ёфта, бо ҳунари худатон зиндагӣ. Оилам ки ҳозир кор кардостем. Ҳамроҳ оилавӣ? Оилавӣ. Шумо чанд сол дар муҳоҷират будед ва дар кадом шаҳр? Ман 3 сол дар шаҳри Туме будем. Ҳар намуд корро мекардем, корҳои занона. Корҳое ки бештар занҳо иҷро мекунанд, ҳар хел кор, масалан? Масалан, шустушу, уборка. Тоза кардан. Тоза кардан. Баргаштан ба ватан, бо ташкилоти ҳамин зан ва ҷомеа, ёрдами бо ҳамино таҷҳизотҳои дӯзандагӣ доданд. Ҳозир 10 нафар мо занон дӯзандагӣ кор мекунем. Ва боз нияти баргаштан доред? Надоред? Анакнун ҳамон давоми 3 соле ки шумо дар хуб Федератсияи Русия кору фаъолият доштед, ҳамаи корҳое ки хоси, масалан, худатон буду иҷро карда метавонистед, шумо иҷро кардед. Аз он ҷо барои худ чӣ гирифтед? Шояд таҷриба, хуб, чӣ бардорӣ кардед аз ҳамон муҳоҷират? Ба шумо чӣ дод? Таҷриба гирифтам дар сехи дӯзандагӣ. Дар ҳамонҷа низ 4 моҳ ё 6 моҳ кор кардам. Ҳамонҷа кори ёд гирифтам да, ҳозир эсинанда давом достам. Ва имрӯз он таҷрибае ки дирӯз гирифта будед, дар зиндагии шумо имрӯз ба кор омада истодааст. Ва оила, фарзандон Дагистон ҳастанд имрӯз назди? Вақте ки шумо муҳоҷират рафта будед, хуб, буданд оилаи шумо, фарзанд набуданд? Қаҳрамонони барномаи мо гуфта истодаанд, ки бо кӯмаки ҳамин ташкилот имрӯз зиндагии худро дар ватан хеле хуб пеш бурда истодаанд. Бо кадом мақсад ба онҳо шумо кӯмак кардед? Ва ин гуна, масалан, муҳоҷирони баргашта дар хуб чи рӯйхати шумо ҳастанд, бисёр ҳастанд, ки кӯмакро мунтазир мебошанд? Ташаккури зиёд, Муҳаббатхон. Пеш аз ҳама ман гуфтане, ки соли 1990, 18 декабр бо конвенсия рӯзи ҳимояи ҳуқуқи муҳоҷирон қабул карда шуда буд, дар ҳамон рӯз, 18 декабр соли 2000, рӯзи байналхалқии муҳоҷиротро Ассамблеяи Генералӣ қабул кард. Ва аз фурсат истифода бурда, ман ҳамаи муҳоҷироне, ки берун аз ватан ва дар дохили ватан меҳнат мекунанд, ҳамаи онро бо ин рӯз табрик мекунам. Гуфтан дар кор аст, ки умуман ҳамин рӯз барои чӣ қабул шуда буд. Барои он ки чӣ хеле ки мана дар ин ҷо коршиноси мо Шуҷоат Ҳасанова гуфтанд, муҳоҷирот умуман ин чизи нав нест, ин доимо буд ва мемонад. Дар куҷое ки набошад, мо муҳоҷиронро мебинем. Дар худи Тоҷикистон ҳам дар мо дида метавонем, онҳоро вомехӯрем. Бинобар ҳамин, саҳми онҳоро дар иқтисодиёт дида истода, ҳамин рӯзи байналхалқии муҳоҷиронро аз тарафи Ассамблеяи Генералӣ тасдиқ карданд. Ассотсиатсияи зан ва ҷомеа аз соли 2009 ин ҷониб бо Созмони байналмилалии муҳоҷирот ҳамкорӣ мекунад ва мо дар ин ҳамкорӣ бо муҳоҷирони меҳнатии потенсиалӣ, чӣ хеле ки мегӯем, онҳо тайёранд, ки имрӯз ё пагоҳ баромада ба берун аз ватан барои кор раванд, ва бо оилаҳои онҳо ва бо муҳоҷироне, ки баргашта омаданд. Албатта, савол меояд, ки барои чӣ муҳоҷирон бармегарданд. Муҳоҷирон дар он вақт бармегарданд, ки агар муваффақ шуда бошанд, дар ин ҷо аллакай метавонанд корҳои худро кушода, ҷойҳои корӣ таъсир диҳанд. Ё ин ки баръакс, ё ин ки баръакс, агар тамоман сару ҳисоби худро ва наёбанд. Муҳоҷироне, ки баргашта омаданд, бо як чанд сабаб мумкин ваҳо депорт шуданд, мумкин бо як риоя накардани қонуну қонуну қоидаҳо, мумкин ва ё хай временно мегӯянд, муваффақат муваффақ рафтанашонро чӣ кардагӣ, манъ кардагӣ, манъ шуда, ворид шудан манъ карда шудааст. Ҳамин хел муҳоҷиро ҳастанд. Бинобар ҳамин, кадом вақте ки мо онҳоро мебиниму ва мебинем, ки баъзе онҳо соҳиби кор шуда наметавонанд, аз чӣ корашонро сар карда наметавонанд, мо онҳоро даъват мекунем барои он ки ҳамкорӣ кунем. Онҳо ба мана чӣ хеле ки дар ин ҷо гуфтанд, бо ягон таҷҳизот онҳоро таъмин кунем, ки дар ин ҷо онҳо ҳисоби кори худашонро ёбанд. Ва ин хел муҳоҷирон дар мо албатта бисёр ҳастанд, бисёр ҳастанд. Ман албатта шумораи аниқашро гуфта наметавонам, лекин ман гуфта метавонам, ки садҳо зиёд аллакай ҷойи корӣ аз тарафи ҳамин Ассотсиатсияи зан ва ҷомеа бо ҳамкории Созмони Милали Муттаҳид ё ин ки бо GIZ, бо дигар ташкилоте, ки бо ҳамин раванд кор мекунад, бо онҳо мо ҳамин хел ёрдам карда истодаем. Мо медонем, ки дар ин самт шумо низ хеле фаъол ҳастед, кору фаъолият доред ва аз ҷумла имрӯз дар барномаи мо шумо хуб Раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғдро намояндагӣ мекунед. Ва аз ҷониби хуб ҳукумат имрӯз барои муҳоҷирони баргашта чӣ хел имкониятҳо пешниҳод карда мешавад ба хотири пеш бурдани хуб рӯзғору зиндагии онҳо? Дастгирӣ меёбанд? Ҳамасола Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дигар давлатҳо шартномаҳо мебандад ва дар асоси шартнома ба дигар давлатҳо муҳоҷирон ба кор рафта мебиёянд. Ба ғайр аз ин, раванди муҳоҷират озод ҳаст, ки мехоҳад, ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта метавонад. Имрӯз мардуми мо дар бисёр давлатҳои дигар, аз ҷумла Хитой, Туркия, Эрон, дар давлатҳои Африка, дар Аврупо, дар Америка, дар асосан дар Русия фаъолияти меҳнатӣ доранд. Барои пеш бурдани сиёсати муҳоҷират имрӯз ҳамаи раёсатҳои дахлдори ҳукумат ва ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳамкориро ба роҳ мондаанд ва имсол, соли аз соли 2019, нақшаҳои якҷоя баста мешаванд. Ҳамасола панҷ Ташкилот, се идораи давлатӣ, ду ташкилоти ҷамъиятӣ нақшаи муштарак мебастанд. Имсол бо як нафар идораи давлатӣ, яъне Агентии назорати маводи мухаддир ҳамроҳ шуданд ва соли барои солҳои 2023, барои солҳои 2025 шаштарафа нақшаи муштарак баста шуд, ки ин хеле паҳлӯҳои гуногуни зиндагиро ба бар мегиранд, алалхусус муҳоҷирати бехатар ва пешгирии савдои одамон. Ва дар ин ҳамкорӣ мо як чизи хубро барои худо мо дарёфтем, ки механизми бозравонкунӣ аз ташкилотҳои давлатӣ ба ташкилотҳои ҷамъиятӣ ё аз ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва сохторҳои давлатӣ хуб ба роҳ монда шудааст. Ва ин ҳамкорӣ хеле судманд ҳаст. Хеле судманд ҳаст. Ҳамин сол бо воситаи бозравонкунӣ ташкилотҳои ҷамъиятӣ қариб ки даҳҳо нафар соҳиби ҷои кор шуданд аз тарафи ташкилотҳои ҷамъиятӣ. Дар ватан? Дар ватан. Муҳоҷирони меҳнатӣ, ки баргашта омаданд, дар бораи онҳо дар сайтҳои сомонаҳои интернетӣ як вай «Три богатыря», яъне се паҳлавон, мақолаҳо баромадааст, ки онҳо аз Федератсияи Русия бурдашон манъ шуда буд ба солҳои гуногун ва омада инҷа ба кафшергариро омӯхтанд, соҳиби касбу ҳунар шуданд, кори худро оғоз карданд. Ва яке аз духтарак аз оилаи муҳоҷирати меҳнатӣ имрӯз ба номи Маликаи асал хеле машҳур гаштааст, ки як худаш ҳамроҳаш боз аз оилаҳои осебпазири муҳоҷирон дар гирдаш ҷамъ оварда, роҳбарӣ карда, аввал се нафар корро оғоз карданд ва қобилияти ташкилотчии онро ба назар гирифта, барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид, пас аз фонди Оғохон ӯро ҳамчун супервайзер ба кор таклиф карданд ва имсол қариб 100 нафар занҳо соҳиби ҷои кор шуданд. Ин хел мисолҳо хеле зиёд ҳастанд. Ва навор дидем, андешаҳо гуногун буданд. Ба ғайр аз ин, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати вилояти Суғд, ҳукуматҳои шаҳру ноҳия ҳамасола барои он заноне, ки имрӯз касбу ҳунар дорану чӣ хел ба роҳ мондани фаъолияти худро намедоранд, грантҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ эълон кардагӣ, ки бисёри онҳо аз оилаҳои муҳоҷирони меҳнатӣ мебошанд, ки имрӯз муваффақ шуда рафта истодаанд. Бале, ташаккур, саломат бошед. Фарзонаҷон, шумо журналист ҳастед, рӯзноманигор мебошед ва ман медонам, ки доири мавзӯи ҳамин муҳоҷират шумо маводҳо доред, албатта. Ва бештар дар кадом хуб мавзӯъ шумо бештар онро инъикос мекунед? Мавзӯи муҳоҷирати меҳнатӣ, паҳлӯҳои мусбӣ ё манфии он? Рости гап, расонаи мо, оҷонсии иттилоотӣ ки ҳаст, мо бештар дар жанри хабар, хабару гузоришҳо менависем. Азбаски муҳоҷират як равандест, ки дар тамоми ҷаҳон ҳаст, ин чиза мо мадди назар карда наметавонем. На танҳо расонаи мо, балки ҳама расонаҳо ба ин чиз таваҷҷӯҳ доранд ва ҳар ҳамон хабарнигорам дар оилаи худ ё наздикони худ албатта ягон нафар муҳоҷират дорад, ки ҳамин чиза то одам дар худаш ҳазм накунад, маводи хонданиам навишта наметавонад. Меомӯзед ҳамин масъаларо, мавзӯъро аз шояд наздикони худатон? Бале, ман ҳозир, масалан, мо дар оила ду нафар мард, падарам ва додарам, ҳардушам ба муҳоҷират рафтагӣ ҳастанд ва имрӯз мавзӯи мо, ки айни ҳол дар ватан ҳастанд, имрӯз мавзӯи мо нақши дастони муҳоҷир. Масалан, ҳамин падари ман тахмин агар 10 сол боз Россия рафта меомада бошанд, то вая дар ватан ягон кори сохтмонӣ, ободӣ ба худашон ташаббус кардагӣ нестанд. Мо ба оддитарин корҳои ободонии хонаи худ мо усто мефармудем ва ҳозир табина усто баробари нархи масолеҳи сохтмонӣ пул талаб мекунад. Ин чиз камтар умқи мавзӯъ агар берунтар бошадам. Лекин баъди он ки падари ман ба муҳоҷират рафтанд, дар сохтмон кор карданд, имрӯз ҳамон ҳама намуди кори сохтмонии хону дари худмона падарам мекунад, ҳам устои бемалол, ҳам бехароҷот. Аз муҳоҷират, яъне он таъсири мусбие ки гирифтан, аллакай ба оилаи мо таъсири мусбаташ расид. Ва додаракам, ки масалан хай ҷавон аст ва фикр мекунам, бештар аз рӯи ҳавасмандӣ ба муҳоҷират рафт. Дар ягон канори Россия дарахти пула шинонда мондагӣ не. Вай рафт. То рафтан ҳамеша масалан мо баҳс мекардем. Ман ве мегуфтам: «Биё, ман дар паҳлӯи ман шин, наворбардорӣ омӯз». Журналистика бо ворид кардани будам, сӯи худам мекашидам. Вай мегуфт, ки ин пулои ватан пул нею, мегузорӣ, рӯзат гузаштан намерасад, гуфта, бисёр масалан якравӣ карду ба муҳоҷират рафт. Баъди 3 моҳи пурраам наистода омад. Чаро? Шумо пурсидед? Рафт. Сабаб чӣ буд? Бале, якум мушкилаш: худаш хӯрок пухта мехӯрд, хӯроки тайёри ватана қадраш барасид. Баъдан гуфт, ки масалан, албатта, аз ватан бештар меёбем, лекин ҳамон меёфтаги мо бештараш хароҷот. Масалан, патент месупорем, хӯрок пухтан бухшамон намебиёяд, хӯроки тайёр мехарем. Муқоиса кард. Бале. Ҳисоб кард. Бале, ман аз ҳамин ду нафар аҳли оилаи худамо фаҳмидам, ки масалан падарам ҳунар омӯхта омадам, бо он вуҷуд ки масалан танҳо ободии хонаи худамо мепардозанд. Додарам ба қадри ватан, меҳнат ба ватан кардан расид. Ҳозир шабу рӯз дар ҳамин ватан ҷон мекунад. Ман як як шӯхӣ карда мегӯям, ки дарахти пула наёфтам, як рав, акнун мумкин ёфта биёйгом. Мегӯд: «Не, дига умрам ба намерам, маҳкам ҳамин ватана қапида корем инҷо пеш мебарам». Дар масалан вақте ки мана ду нафар аҳли оилаи мо рафтанд, айни ҳол шавҳари худамам дар муҳоҷират ҳастанд. Масалан, вақте ки хабарнигор ҳамин чизро дар худаш ҳазм мекунад, як чизи хонданию таъсиррасон навишта метавонад. Ва дар инъикоси ҳамин мавод. Бале, чӣ хеле ки дар оғоз гуфтед, ҷиҳатҳои мусбиву манфӣ дорад. Акнун ин фикри танҳо фикри шахсии ман аст. Фикр мекунам, ҷиҳатҳои манфиш бештар аст муҳоҷирата. Ҳамин додари ман 3 моҳ агар дар муҳоҷират истода бошад, ман фикр мекунам, 3 моҳ модари ман бедорхобӣ кашид. Ва телефон мекунӣ, ҳозир масалан ман ба телефон мекунад, ман Хуҷандба, агар телефони ман дастнорас бошад, ягон ҳамкоронам ба, ягон наздикону пайвандонам ба телефон мекунанд. Лекин дар муҳоҷират ин чиз ҳамаи модароне ки фарзанди муҳоҷир доранд, медонанд. Бинобар ин аз ҷиҳатҳои ваям бисёр таъсирҳои манфии худаша дорад. Саломат бошед, ташаккур. Шумо чӣ, бо кадом мақсад ҳамин мавзӯи муҳоҷиратро инъикос мекунед? Он бештар характери фармоишӣ дорад, бештар характери омӯзишӣ дорад, иттилоотӣ дорад ё шахсан худатон дар хуб ба хотири инъикоси ҳамин мавзӯъ чӣ кор мекунед? Инҷо гуфтанд, ки аз ҳаёти шахсии худам, яъне аз нигоҳи худам ман ин масъаларо инъикос карда метавонам, албатта, чун дар наздикони худам ҳамин равандро дида истодам. Шумо чӣ? Агарчи муҳоҷират имрӯз як раванди маъмулӣ аст, вале барои мардуми Тоҷикистон, дар ҷомеаи мо ин як масъалаи доғ аст. Дар ҳоле ки дар омори охире, ки дар Русия нашр шудааст, 1 300 000 шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун дар қайди Русия ҳастанд, ҳамчун муҳоҷирати корӣ. Ва ман ҳам бисёртар вақте ки инъикоси масъалаи муҳоҷират мешавам, бисёр мехостам ҳамон нафарҳои, ҳамон шахсони қаҳрамон интихоб кунам, ки онҳо баргаштанд ва дар ватан муваффақ гаштанд. Ва инҷо мо бисёртар паҳлӯҳое гӯем, ки муҳоҷирони меҳнатиро мегирем ва ҷанбаи таъсиргузорашам барои мардуми мо ҳамин аст. Ин хуб аст, ки мардуми мо меранд, дар он ҷои кор пайдо мекунанд, зиндагии хуб барои худ месозанд ва беҳтар мешавад, ки онҳо баргарданд. Ва дар тӯли масалан гӯем, ки як сол, якуним соле, ки ман дар ҳамин инъикоси масъалаи муҳоҷират фаъолият мебарам, тамом бештари қаҳрамонҳои ман ҳамон нафароне ҳастанд, ки дар роҳи муҳоҷират буданд ва баргаштанду ба ватан ҷои кор пайдо карданд. Ва мақсад аз ҳадаф аз инъикоси ин масъалаҳо дар чист? Ва мо ҳам мехоҳем, ки имрӯз инъикосгари ҳамин дастовардҳои мардуми худ бошем, яъне ки онҳо барои дигарон ин намунаи ибрат шавад. Ва шояд ҳамин гузориши моро, ки як нафар қаҳрамон гаштааст, қаҳрамон интихоб мекунем ва ӯ муваффақ аст, дигар нафар мебинаду аз паси кори худ мешавад. Яъне ки шояд ки маблағи зиёд аз Тоҷикистон наёбад, шояд ки барои рӯзгузаронӣ расад, вале ин беҳтар аст, ки дар назди оилаи худ ҳаст ва ӯ хурсанд аст ва ба мо нақл мекунад, ки ӯ чӣ гуна эҳсосотро дар худ дорад. Ва ҳаминро мо мехоҳем, ки ба таври гӯем, ки касбӣ нишон диҳем, то барои дигарон ин намунаи ибрат бошад. Саломат бошед, ташаккур. Вазъи имрӯзаи муҳоҷиратро ба мо баён мекардед, чун дар ин самт шумо, дар ин ришта кору фаъолият дореду масъул ҳам ҳастед. Ташаккури зиёд, муаллими азиз. Мувофиқи қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз моҳи апрели соли 2009 таҳти рақами 266 ҷамъбасти маълумоти оморӣ оиди шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар хориҷи кишвар қарор доранд, ва пурсиши назди ҳавлигӣ, ки Раёсати хадамоти муҳоҷират дар ин санад вобаста мебошад, дар 18 шаҳру районҳое, ки дар вилояти Суғд вуҷуд дорад, аз он маълумотҳо ҷамъоварӣ карда мешавад. Оиди он шаҳрвандоне, ки дар хориҷа вуҷуд доранд. Мувофиқи ин маълумотҳо, айни ҳол 249 940 нафар муҳоҷирони меҳнатӣ дар хориҷи кишвар қарор доранд. Ин маълумотҳои расмӣ аст? Маълумотҳои расмӣ, албатта, ҷамъоварда шуда ва албатта аз рӯи ин он ин онро гувоҳӣ медиҳад, ки муҳоҷирони меҳнатӣ дар ин ё он касбҳои гуногун дар Федератсияи Русия ва дар дигар давлатҳо бо кори муҳоҷирати меҳнатӣ бо кор машғул мебошанд. Хуб, ҳамин ҷо як савол ва баъдан бо шумо суҳбатро идома медиҳем. Дар муҳоҷирати меҳнатӣ ягон мушкилиҳо буд давоми як сол шахсан барои худи шумо? Ман фикр мекунам, ки қанд бар ин ширин набудагист як сол барои шумо будан дар Мушкили чи? Мушкили ҳамин дар фаъолият, дар зиндагӣ. Одам гуфтагӣ бо ин авқотпазӣ, мисол, худтон мекунед ҳама кора, дигар. Дар фаъолият чи? Дар вақт вақташ, масалан, ҳамон маблағи худро мегирифтед? Вақташма наметиҳад серон. Нигоҳ кунед, албатта мушкилӣ ҳаст, чаро не? Хуб, инҷо дар ана ҳамин самт ман бисёр фаҳмидан мехостам, ки ҳамин фаъолияти муҳоҷирони меҳнатиро берун аз ватан дар ҳолати зарурат пеш омаданаш шумо низ як танзиму ё ин ки, масалан, намедонам, кӯмак ё ин ки назорат ё ҳамкорӣ карданатон мумкин аст? Шаҳрванде ки, муҳоҷире ки дар хориҷа бо кор машғул мешавад, албатта, пеш аз он корро оғоз намудан он ӯ бояд бо корхона шартномаи меҳнатӣ бандад ва дар асоси он шартномаи меҳнатӣ буданд ҳолатҳое, ки муҳоҷирон омада муроҷиат мекарданд, ки ба мо ба фалон моҳ маблағи мо супурда нашудааст ва мо ба мо маблағи маоши худро гирифта натавониста истодем. Ва албатта он шаҳрвандоне, ки ба Федератсияи Русия рафта, мисол, шартномаи меҳнатӣ мебанданд, онҳо дар ин ҳолат маблағи онҳо ситонида мешавад. Ва мутаассифона, ба баъзе ҳолатҳо ҳам ҳастанд, ки шаҳрванд вақте ки ба ягон кор машғул мешавад дар Федератсияи Русия, ӯ бо кордиҳанда шартномаи меҳнатӣ намебандад. Ин бо кадом сабабҳо? Якчанд сабабҳои худро дорад. Албатта, ин шартномаи меҳнатиро бояд ҳар як муҳоҷир талаб карда, мақсад, бо корхона шартномаи меҳнатӣ бандад, ба ҳисоби расмӣ ба кор дарояд. Ва дар ҳамин сабабҳо ба ҳисоби обжаловать карда, муроҷиат карда, хай, ба мо муроҷиат менамояд хештабори онҳо ё ки худи онҳо ҳангоми омадан ба Тоҷикистон. Дар ин ҳолатҳо мо аризаи онҳоро қабул намуда, ба намояндагии хадамоти муҳоҷират, намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар Федератсияи Русия, ки воқеъ аст, ба он ҷо ирсол менамоем ва ин масъалаҳо баррасии худро меёбад. Тамошобинони азиз, ҳамагӣ як чанд дақиқа ба дигар шабака пайваст нашавед, бо Симои мустақили якум бимонед. Бахши реклама. Тамошобинони азиз, шумо ток-шоуи Печутоби замонро тамошо карда истодаед ва мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо нақши дастони муҳоҷир унвон гирифтааст ва мо барномаро дар студияи Печутоби замон идома медиҳем бо шумоён. Дар ҳақиқат, дар бораи он ки муҳоҷирот бо душвориҳо вомехӯранд дар он ҷо, ин душвориҳо, чӣ хел ки дар ин ҷо гуфта шуд, ин бо надонистани забон, бо надоштани ягон ихтисос вобастагӣ дорад. Ва аз ҳама боз имрӯз моро чӣ ташвиш медиҳад? Оне ки онҳо ҳуқуқи худро ҳам намедонанд. Азбаски онҳо қоидаи воридшавӣ ба ҳамон қоидаи қонунӣ воридшавӣ ба ҳамон давлат, мисол гирем, ба Россия, намедонанд, бисёр мешавад, ки онҳо бо ҳамин ба савдои одамон вомехӯранд. Бинобар ҳамин, аз ин тараф ҳам ташкилотҳои ҷамъиятӣ бо ҳамин муҳоҷирони потенсиалӣ, ки мехоҳанд, ки баромада раванд, онҳоро тайёр кардан дар кор. Бояд онҳо донанд, ки чӣ хел карда, чӣ хел ки дар ин ҷо гуфта шуд, бешартнома нараванд. Онҳо донанд, ки ба куҷо мераванд. Ин агар инро ягон компания, ягон ширкате, ки ҳамин муҳоҷиронро барои кор кардан ба ин ё он ҷо мебарад, вай ширката донанд, ки дар ҳақиқат вай ширкати шинохта шудааст ё ин ки ин ширкат ягон хел ширкате набошад, ки муҳоҷиронро фиреб диҳад ва бо ҳамин роҳҳо ё метавонанд бо савдои одамон чӣ шаванд, бархӯранд. Бинобар ҳамин, яке аз масъалаҳои муҳоҷирон ин пешгирӣ намудани аз ҳамин савдои одамон мебошад, ки бо ҳамин роҳҳо, яъне бо ҳамин маъракаҳои иттилоотӣ, ки мегузаронанд ташкилотҳои ҷамъиятӣ, бо ҳамин бошад, вобастагӣ дошта бошад. Бо дигар ин ки ман ҳаминро гуфтанӣ будам, ки дар ҳақиқат муҳоҷирон дар берун аз ватан ниҳоят муваффақам ҳастанд. Барои чӣ? Барои он ки онҳо дар ҳақиқат ҳамаи қоидаи қонунҳоро риоя мекунанд, медонанд мақсадашон аз чӣ иборат. Ва албатта муҳоҷироне, ки ба ҳар ҳол пули зиёдатӣ кор мекунанду ба оилаҳошон мефирсонанд, бисёр хуб мешуд, ки ҳаминҳо ҳамон маблағе, ки интиқол мешавад аз муҳоҷирон, бо мақсаднок истифода баранд, мақсаднок истифода баранду ва дар ҳамин ҷо ҳам метавонанд ҳамин то омадани шавҳарашон, додарашон, падарашон дар ҳамин ҷо ҳам ягон кор ташкил кунанд, яъне бюджети оилавиро самаранок истифода баранд, ба нақшагирии ҳамин бюджети оила бошад. Дар ҳамин вақт мо метавонем ба муҳоҷирони худро баргардонем, ба оила баргардонем. Баъди аз муҳоҷират баргаштани ҳамин шаҳрвандон шумо чӣ хел кӯмак карданатон мумкин аст? Бахши хадамоти муҳоҷират ҳамарӯза бо муҳоҷирони баргашта ва муҳоҷироне, ки азми сафар доранд ба муҳоҷират, ҳамарӯза корбарӣ бурда истодааст. Ва чӣ хеле ки муаллима гуфтанд, барои фаҳмондадиҳии ҳуқуқҳои муҳоҷирони меҳнатӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад, омодагӣ пеш аз сафар. Пеш аз сафар, бале. Баъд аз баргаштани муҳоҷир, чи аз тарафи бахши хадамоти муҳоҷират, чи аз тарафи шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ ва чи аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ҳама гуна дастгирӣ дида мешавад. Шаҳрвандони муҳоҷирони баргашта муроҷиат мекунанд бахши хадамоти муҳоҷират ба мувофиқи талаби худи ҳамун муҳоҷирои баргашта. Мо албатта ки ваёя касбҳои мақсаднок ба курсҳои кӯтоҳмуддат ба ҷалб мекунем. То ба имрӯз бисёр соҳибкороне ҳастанд, ки дар чӣ дар Федератсияи Россия, чӣ дар дохили ватан муваффақ гаштанд. Аз тарафи худи ҳамун соҳибкорони бурунмарзӣ ассотсиатсияи соҳибкорон бо ташаббуси худи раиси ноҳия ташкил карда шуд, ки аз тарафи ҳамин ассотсиатсия фабрикаи ҷӯробофӣ, муассисаҳои таълимӣ, боғчаҳо ташкил карда шуд, бозори хусусӣ, боғҳои интенсивӣ бо дигар ҷойҳои кори холӣ ташкил карда шуд, ки бисёр муҳоҷирони баргашта бо ҷойи корӣ таъмин гаштанд. Соли ҷорӣ аз тарафи ташкилоти ҷамъиятии зан ва ҷомеа лоиҳаи беҳтарин бизнес нақша амалӣ гашт, ки мо дар он иштирок намуда, ноҳияи Ашт 100 нафар оилаҳои муҳоҷирони меҳнатӣ ва муҳоҷирои меҳнатӣ баргашта дар он иштирок намуданд. Чор гурӯҳи ҳамин аъзоёни гурӯҳ бо таҷҳизотҳо барои гурӯҳи дӯзандагӣ, ду гурӯҳи дӯзандагӣ, гурӯҳи пазанда ва гармхона, барои ташкили гармхона. Қаҳрамони мо яке аз онҳо ҳастанд, ки албатта бо таҷҳизот таъмин карда шуданд, ки кори худро пеш бурда, бо ҷойи корӣ таъмин гаштанд. Чӣ хеле ки дар оғози барнома гуфтем, муҳоҷират тарафҳои мусбию манфии худашро дорад. Имрӯзҳо бо қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр кӯдакон ва модарони онҳо аз дигар давлатҳои ҷангзада баргардонда шуданд. Таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки бисёри онҳо аз Федератсияи Русия рафтагӣ, фирефтаи шавҳарони онҳо, фирефтаи пулҳои калон шудагӣ. Мо бояд ки пеш аз он ки фарзандамо ё аҳли оиламо азми сафар кард, бо онҳо ҳамин нуқтаҳоро фаҳмонда диҳем, ки пас аз он бисёр кӯдакон бесаробон мемонанд. Аз мо агар аз соли 2002 масъалаҳои муҳоҷират кардем, ман шахсан Кор кунам, муҳоҷирати меҳнатӣ бисёр кӯдакон давраи гузариш ба бенигоҳубини падару модар монда, роҳҳои ҳар хелва даромада рафтанд. Ин як нуқта. Дигар нуқтааш, на фақат муҳоҷирони мо, ман вақтҳои холигии худам ба баъзе протоколҳои суда аз забони русӣ ба тоҷикӣ ё ӯзбекӣ тарҷума мекунам ва шаҳрвандони Ҷумҳурии Ӯзбекистон, шаҳрвандони Ҷумҳурии Қирғизистон низ бисёр бо ҳамин муаммоҳое ки мо ҳастем вай ҳастанд. Ин надонистани қонун, зуд бовар кардан ба каси дигар, ҳуҷҷатҳои худро ба каси дигар додан, инои ҳамаша мо бояд фаҳмем, ки ҳуҷҷати шахсии худамонро мо бояд ки ба ҳеҷ кас надиҳем. Пеш аз он ки мо азми сафар мекунем, бояд ки дар дастамон шаҳодатнома дар бораи тахассус бошад. Мо бояд ки забони ҳамон давлатро донем. Ин як чизаш буд. Дигар нуқта ҳамин ки ҳар яки мо новобаста аз кор, фаъолият, вазифа, ҳама мо инсон ҳастем ва ҳамаи мо ба меҳру муҳаббат ниёз дорем. Барои ҳамон муваффақ шудани ҳар як муҳоҷир аз аъзои оилаи онҳо вобаста ҳаст. Чӣ хеле ки муаллима гуфтанд, маблағҳои фиристодаи вайҳо бо кадом мақсад сарф шуда меравад, ё бозори сомон меравад, ё бозори атуш меравад, ё ба тарбияи фарзанд ё таълими фарзанд истифода мебаранд. Бале, Манзураҷон, шумо чӣ андеша доред? Ман медонам, ки чанде пеш падари шумо низ аз муҳоҷират баргаштанд. Чанд сол инҷониб ба муҳоҷират мераванд, рафта омада меистанд? Бале, ман низ фарзанди муҳоҷир ҳастам. Падарам ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд. Бисёр вақт не, каму беш дар як сол ду сол рафта, як сол ду сол кор карда меоянд. Ва чанд сол инҷониб ана ҳамин ҳол давом дорад? Аз соли 2011 боз инҷониб идома дорад ин муҳоҷират. Ва боз нияти баргаштан доранд ба худ муҳоҷират? Хай, ҳа, боз нияти баргаштан доранд. Ин ба ман маълум нест. Албатта, ба наздикӣ омаданд. Таъсир мекунад ана ҳамин рафту омади падар? Албатта, дар муддати кӯтоҳтарин рафта мебиёянд, муддати тӯлонӣ намегарданд он ҷо, чунки мо онҳоро ёд мекунем, мо дар интизори онҳо ҳастем. Аммо як нуқтаи дигарро гуфтанӣ ҳастам дар ҳошияи сухани ин нафар. Падар аз интизорӣ фарзандаш вафот кард. Фарзанд бошад, бидуни падар хонадор шуд ва ин барои ӯ армон монд. Ин албатта, ман нафареро медонам, ки 7-8 сол мешавад, ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ асту ба назди оилааш барнамегардад. Ин яке аз ҷиҳати манфии масъалаи муҳоҷирати меҳнатӣ аст. Ин барои модар дарди сахт аст, дардноктар аст ин. Ва албатта, фикр мекунам, ки сари ҳамин масъалаҳо ки кор мекунад, ин чизҳоро кӣ баррасӣ мекунад, ба ин чизҳо кӣ бештар, масалан, диққат медиҳад, эътибор медиҳад, ки ин ба оянда, ба фарзандон, ба умуман ба Тоҷикистон, ки худи оила ин ячейкаи хурдтарини ҷамъият аст, давлат аст. Сари ин масъала нуқтаи назарро баён кардам. Ва як нуқтаи дигар, ки бисёри мардум ба он андешаанд, ки дар ватан ҷои кор нест. Шояд бошад, аммо маош кам. Муҳоҷирати меҳнатӣ, муҳоҷир ин нафаре, ки аз ҷои зист аст, аз назди оилааш дур аст, меҳнат мекунанд. Мегӯянд, меҳнат шараф аст. Албатта, ин хуб аст, меҳнат мекунанд, пул меёванд, нон меёванд, ин ба сари ҳар як инсон аст. Аммо гуфтанӣ ҳастам, ки хуб мешуд дар ҳамин ватан бештар кор кунанд, аз назди оилашон дур нараванд, меҳр фарзандонро ба меҳр зор накунанд. Ҳамагӣ якчанд дақиқа. Тамошобинони азиз, ба дигар шабака пайваст нашавед, бо Симои мустақили якум бимонед, бахши реклама дар пеш аст. Шумо ток-шоуи Печитоби замонро тамошо карда истодаед. Нақши дастони муҳоҷир чунин аст мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо дар студияи Печитоби замон. Инак барномаро идома медиҳем. Ин қисмати таклифу пешниҳодҳо аст ва ба хотири шояд беҳтар шудани вазъият, шояд ба хотири он ки воқеан ҳам имрӯз хуб шаҳрвандони мо чӣ берун аз кишвар, чӣ дар ватан, барои он ки воқеан ҳам нақши дастони худро гузошта тавонанд, боз чӣ хел имтиёз ё дастгирӣ барои онҳо лозим аст. Марҳамат, агар аз шумоён пешниҳод бошад, мешунавем, вагарна барномаро ҷамъбаст мекунем. Дар хусуси оилаву оиладорӣ гуфтанӣ ҳастам, ки дар маҳалло ки бештар мо бо ҳамин сару кор дорем, албатта, шахсе ки оиладор ҳаст, ба фикри ман, ба муҳоҷират нарафта, дар ҳамин дар ватани худ кор ёфта фаъолият барад беҳтар аст, чунки ҳодисаҳое ки мешавад, масалан, Ба муҳоҷират мераванд. Масалан, дар маҳалли моям зиёда аз 600 нафар шахсон ё ин ки оилашон ки рафтагӣ, ё ин ки тоқа рафтагӣ ба муҳоҷират, албатта, барои беҳтар кардани шароити зиндагии худ рафтаанд. Лекин дар ин ҷо ҳаминро бояд қайд кард, ки фарзандонашонро монда мераванд ба парастории бобою бибию тағою аммаю анамун шахсое, ки масалан ба онҳо наздику, лекин онҳо аз ӯҳдаи нигоҳубину таълиму тарбияи онҳо баромада наметавонанд ва шахсан, масалан, бо истеъза баромада рафтанашонам мумкин. Ҳамин хел ҳодисаҳо шудааст ва масалан гӯш намедиҳанд ваи таълим, ба мактаба мерану дар онҷо, масалан, дуруст намехонанд. Боз ҳаминаш ҳамин, ки дар муҳоҷират истода, аз муҳоҷират истода, масалан, ҷудо мешаванд. Манфиш, ба фикри ман, ваи муҳоҷирата манфиш зиёдтар аст. Ба фикри ман, оиладор бояд ки дар ҳамин ҷо, дар ватани худ кор ёбаду дар назди оилаи худаш бошад. Ва он шахсе ки касбу ҳунар дорад, албатта, дар ҳама ҷо муваффақ шуда метавонад. Чӣ хеле ки қаҳрамонони мо дар ин ҷо иштирок карданд, лоиҳа аз мақсади ин лоиҳа он буд, ки сафарбар кардани 400 нафар ва тақсим кардан ба гурӯҳҳои ҳамдастӣ. Мақсади гурӯҳҳо ин аст, ки онҳо як корро ташкил кунанд, ё шояд ки як кас агар ки кор мекарда бошад, ба он ҷамъбаст кардани боз ҳашт нӯҳ нафар ва бо ин тавр гурӯҳро пурқувват кардан, то ин ки кори онҳо ба пеш равад, самаранок бошад кори онҳо ва ба ҳамдигар ёрии худро кӯмак карда тавонанд. Шояд ин навгунӣ бошад, барои он ки ба душвориҳо ҳам мо вохӯрдем, лекин ба он нигоҳ накарда гурӯҳҳои мо сафарбар карда шуданд ва ташкил карда шуданд, ҳоло то ҳозира кор бурда истодаанд. Яъне лоиҳа муваффақ шуд? Албатта, барои он ки, барои чӣ ман мегӯям, худи одам агар ки худи худаш рафта корро сар кунад, ҳам аз хатараш метарсад, ҳам тарси шахсии худро дорад аз ҳуҷҷатгузорӣ, шояд аз надонистани ягон равиши ҳамин кор. Ва барои ҳамин агар ки якчанд шуда гурӯҳ бошад, осонтар мешавад. Шояд ки то он даме ки гурӯҳ ба қувват шавад ва онҳо таҷрибаи худро омӯзанд, таҷрибаи худро ба даст гиранд, ва шояд ки дар оянда онҳо ду тақсим шаванд, се тақсим шаванд ва ҳар як ба равияи худ аллакай кори шахсии худро мумкин кушояд. Барои ҳамин ин як пешниҳод аз назари ман. Аҷоиб, бисёр хуб. Ва шумо барои онҳое ки шояд роҳи муҳоҷиратро пеш гирифтани ҳастанд, шахсан шумо чӣ тавсия доданӣ? Аз хуб нигоҳи шумо, хуб, чиҳоро ба эътибор гиранд? Дар ватани худ бо дастгирии ҳамроҳии ҳамон ҳама дастгирӣ мекунанд, ёрдам кунанд ва мегӯм че Албатта, дар ватан бошанд беҳтар аст. Дар ватан, да. Шумо саломат бошед, ташаккур. Хуб, марҳамат. Хуб, ман аз ҳама он муҳоҷироне ки муҳоҷирони потенсиалӣ ё ин ки муҳоҷироне ки берун аз ватан баромада фаъолият кардани ҳастам, бисёр мехостам, ки бо сомонаи Вазорати меҳнат ва шуғли аҳолии Тоҷикистон истифода баранд бо номи Кортеҷи. Дар он ҷо онҳо метавонанд номнавис шаванд, дар он ҷо онҳо метавонанд гӯянд, ки кадом ва ё ба фаъолият наздиктар асту бо ҳамин шуғл чӣ кардани ҳастанд, машғул шудани ҳастанд. Бинобар ҳамин ба ҳамин сомона албатта дароянд, аз он ҷо худашонро номнавис кунанд, аз он ҷо метавонанд кор ёбанд ба худашон муносиб ва аз ҳамон чизе ки мо гуфтем, савдои одамон, онҳо худашонро эмин нигоҳ доранд. Тамоми мушкилоте ки ба сари муҳоҷир мебиёяд, ин аз, масалан, надонистани ҳамон ҳуқуқҳои худу дигар чиҳо, он чӣ ки гуфтем, ҳоҷат ба такрор нест. Лекин барои ҳамон чия донистан, то ҳамон марҳилае чӣ бояд кунем, ман фикр мекунам, масъулин аз ҳамон ҳукумати шаҳру ноҳияҳо сар карда то бахши муҳоҷират, ҳамин барои ҳадди ақал хонандаҳои синфҳои болоӣ, 10-у 11, дар шакли брошюра, масалан. Барои муҳоҷирон ҳуқуқҳои худа донистан, дар хориҷа кор кардан чӣ талаботҳо дорад, ҳамин чизҳоя оддитарин чиз дар мактабҳо масалан дастрас кунанд. Вай албатта вай дар мактаб хонда гузошта намебиёяд, ба хона ба оилааш мебиёрад ва ба воситаи як нафар метавонад як оилаи калон аз ҳамин бурду бохту ҳуқуқҳои муҳоҷир бохабар шавад. Ин масалан сатҳи саводнокию дониш боло шавад, ҳуқуқвайронкунию дигар чиҳо кам мешавад. Мо ҳар рӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ, албатта намедонам, ба хотири гирифтани бештар лайку просмотру дигар чиҳо, хабарҳои воҳимаангеза масалан паҳн мекунанд оид ба марги фоҷиавор як муҳоҷир, лекин фикр намекунанд, ки дигар муҳоҷирдоро ба кадом ҳолат меафтанд. Лекин масалан ҳамон агар баъди он масалан вокуниши мақомотро агар пайгирӣ кунӣ, хоне, айби худи муҳоҷир мешавад. Масалан ҳамон ҳуқуқу ӯҳдадориҳоя намедонад ё қонунҳои ҷории ҳамон кишваре риоя намекунад, аз ҷониби полис масалан мавриди пайгард қарор мегирад. Ин як тавсияи ман, ки масалан ҳамин брошюраҳо барои вай, чунки дар шаҳр муҳоҷират нисбат ба деҳот кам, лекин фаҳмишу дониш бештар, чунки иттилоънокӣ, дастрасӣ ба интернет, бештар будани шабакаҳои телевизионӣ, ин ҳама мусоидат мекунад, ки ҳамон оилаҳо оид ба муҳоҷират маълумоти зиёд дошта бошанд. Дар деҳот ҳама ҳолат баръакс, масалан дастрасӣ кам, интернет нест, боз муҳоҷират зиёд. Барои ҳамин ҳадди ақал брошюраҳо вай карда шаванд, дастрас карда шаванд. Дуюм, масалан ман ки журналист ҳастам, мавзӯи муҳоҷират як бо он вуҷуд ки мубрам аст, доғ аст, лекин имрӯз тамоми воситаи ахбори умум, бахусус ахбори хусусӣ, ба маводҳое масалан руҷӯъ мекунанд, ки хонандӣ бештар биёрад. Иттилоъ ин бизнес аст. Лекин масалан хуб мешуд тамоми расонаҳо дар ҳамин вилояти Суғд ҳадди ақал мо 200 расона дорем, аз электронӣ то чопӣ, як рубрикаҳои махсус фақат дар бораи бурду бохти муҳоҷирҳо масалан агар таъсис диҳанд. Мо чунки ҳамин ягон қаҳрамонҳои ба гуфти мардумӣ необычный ёбем, ки ми зиндагиш аз дигарҳо куллан фарқ кунад, ҳамон қаҳрамон мекунем, ё кай ягон хабар шавад аз шашмоҳаву масалан солона ё дигар чи, бисёр каме нест. Ба хотири он ки воқеан ҳам муҳоҷират муҳоҷирати бехатар бошад ва муҳоҷире ки берун аз ватан дар мулки бегона ба як муваффақият ноил гардад, чӣ бояд кард? Албатта, Раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд ва шӯъбаи Бахшод дар шаҳри ноҳияи вилояти Суғд албатта як қатор нақшчорбиниҳо ба имзо расонидааст дар якҷоягӣ бо Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раёсати вазорати корҳои дохила дар вилояти Суғд, инчунин бахши дин дар вилоят оиди муҳоҷирати бехатар ва дигар мавзӯъ оиди терроризм, экстремизм, коррупсия ва ҳоказор. Албатта, чунин дар асоси ин чунин ин нақшчорбиниҳо дар худи аз тарафи раёсат ва шӯъбаи бахшҳои хадамоти муҳоҷират дар шаҳру ноҳияҳои дурдаст низ корҳои иттилоотӣ, фаҳмондиҳӣ, брошюраҳо аз рӯи имконият тақсим карда мешавад ва албатта дар ин самт корбарӣ шуда истодааст ва ҳар як кор ва фаъолият аз худи муҳоҷир ҳам вобастагии калон дорад, ки мақсад пеш аз оне ки он ба давлати хориҷа сафар менамояд, албатта бояд якум дараҷа забонро омӯзад, ки вай дар то ҳатто бисёр ҳолатҳое мешавад, ки то ҳатто ҳамин ҳуҷҷатҳоро ҳам дорад, ҳама чиз, ҳама чизаш қоидавӣ аст, ҳаминро фаҳмонда наметавонад ё ин ки гуфтугузор карда наметавонад, мебаранду маҳкам карда ё ба муҳлати муайян аз Федератсияи Русия берун мекунанд. Ва дуюм дараҷа албатта корбарӣ дар самти бо сертификаткунонӣ. Албатта, бисёри ҳамон корхонаҳои Россия дар бисёри ҷош худи ҳамон рӯи касбе ки дар он ҷо кор ва фаъолият мебарад, сертификатҳоро талаб менамояд ва инчунин чунин нюансҳоро навбат бигирифта бояд ба хориҷа бояд сафар намояд. Яъне соҳиби ягон касбу ҳунар бошанд, ихтисос бошанд ва дар даст воқеан ҳам ҳуҷҷати тасдиқкунандаи ҳамин ихтисосашонро дошта бошанд, беҳтар аст. Ин тавсияи шумо. Ташаккур, саломат бошед. Хуб, муаллима, барномаро ҷамъбаст мекунем ва ҳамзамон хулосаи шумо аз барномаи имрӯза бо пешниҳодатон мешунавем. Ташаккури зиёд. Воқеан масъалае ки имрӯз мавриди баррасӣ қарор гирифт, масъалаи хеле муҳими рӯз аст ва он таклифҳо, пешниҳодҳо, ки аз ҷониби иштирокдорон дар ин ҷо пешниҳод карда шуд, ва ман мехостам бигӯям, ки Қаблан мо имрӯз шукри оромиву осудагии кишвари худамо кунем. Бинед, ки имрӯз вобаста ба масъалаи муҳоҷират чӣ қадар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, нақшаҳои миллӣ, барномаҳои давлатӣ ва хосатан мана шӯъбае ки махсус, кумитае ки махсус бевосита ба ҳамин масоил корбарӣ дорад. Аз ин лиҳоз пеш аз ҳама хуб мешуд, ки имрӯз мо маърифати ҳуқуқии мардумро бардорем, ба он хотир ки вақте ки мардум ба муҳоҷират меравад, баъд бояд ки аз он қонуну аз ҳамон ҳуҷҷатгузории ҳамон давлатҳо хабардор бошад. Дуввум он аст, ки имрӯз дар иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ хеле фаъолияти густурда доранд. Мана чӣ хеле ки Ассотсиатсияи зан ва ҷомеа дар ин ҷо муаллима Муяссара Бобохонова дар ин ҷо баён доштанд. Бинед, ки чандин нафаре ки дар муҳоҷират буданд ва хулосаҳое ки аз муҳоҷират бардоштанд ва он падидаҳое ки дар муҳоҷират бо онҳо вохӯрданд, онро имрӯз мавриди баррасӣ қарор доданд. Ва имрӯз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯз сарвари давлат, пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, вақте мо мебинем, ки ба давлатҳои хориҷи кишвар мераванд, бо он намояндагони мо, бо он нафароне ки шаҳрванди Тоҷикистон ҳастанд, дар он ҷо зиндагӣ мекунанд, вомехӯранд ва дар ҳамин вохӯриҳо аз он масоиле ки бурдубохти онҳо хабардорӣ мекунанд ва ба ҳар як нафари мо вақте ки дар баромадҳои худашон муроҷиат мекунанд, мегӯянд: биёед, дар Тоҷикистон ҳам ин қадар биноҳо сохта шуда истодааст, барои мо ҳам сохтмончӣ лозим. Барои чӣ ки намедонед, ҳамон корҳое ки ман худам вақте ки дар Русия будаму муҳоҷирокре вохӯрдам, он коре ки дар Русия мекунанд, онҳо дар давлати худамон намекунанд. Медидем, ки дар онҳо кӯча мерӯфтанд, онҳо хона тоза мекарданд, онҳо ягон фаъолияти ягон нафари оилаша кораша бурда меоварданд, лекин ҳамонро дар давлати худамо онҳо иҷро намекунанд. Хуб мешуд, ки имрӯз ҳар як нафаре ки дар худро шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, худро шаҳрванди комилҳуқуқ, шаҳрванди орому озод эҳсос мекунад, бошад, ки чӣ хеле ки духтарон дар ин ҷо гуфтанд, ана ҳамин дар давлати худамо ана ҳамин фаъолиятро мо бештар густариш диҳем. Ва хосатан хеле хуб мешуд, ки ба масъалаи танзими анъана ва расму маросимҳо ҳам мо эътибори ҷиддӣ диҳем, барои он ки вақте ки шумо дар муҳоҷират мешавед ва мебинед, ки вай муҳоҷир бо кадом азоб маблағ ҷамъ мекунад, ва лекин он маблағҳое ки вай ҷамъ мекунад, мо дар ин ҷо ҳангоми гузарондани расму оинҳо дар 2-3 рӯз онро сарф мекунем ва бо пагоҳ мегӯем, ки ба мо маблағ лозим аст. Ин масъалаи хеле муҳим аст. Ва аз ин лиҳоз ман хоҳиш мекардам, аз ин лиҳоз пешниҳод мекардам, ки мо имрӯз санадҳои меъёрии худ, санадҳои меъёрии дигар давлатҳоро хуб омӯхта бошем. Бо он кумитаҳое ки бевосита масъули ҳамин вазифа ҳастанд, мо ҳамкории хуб дошта бошем. Дар ҷамоат ва ҷомеа нафароне ки пешвои ҷамоат, пешвои маҳалла ҳастед, дар байни маҳалла, дар байни шаҳрвандон корҳои тарғибу ташвиқотӣ бурдан лозим аст. Аз ин лиҳоз аз ҳамин нуқтаҳо мо метавонем давлати худро обод кунем. Саломату сарбаланд бошед. Муҳоҷират ин калима албатта ба ҳама шинос аст ва падидаи нав ҳам нест, чӣ хеле ки аз оғози барнома мо инҷо таъкид карда истодаем. Муҳоҷират буд, ҳаст ва мемонад. Бешубҳа, муҳоҷирати меҳнатӣ паҳлӯҳои мусбиву манфии худро албатта дорад. Ба ҳар бобат, шахсе ки ин роҳро интихоб кард, агар имрӯз нақши дастони худро дар кишвари дигар гузошт, пагоҳ ҳатман бо кӯлбори пури таҷриба баҳри ободии ватанаш ҳиссагузор ҳам мешавад. Воқеъ, барои иштирокатон дар ин барнома сипос. То барномаи дигар дар амони Худо бошед. Хайр.